Салом алейкум, дӯстон, салом алейкум, бачаҳои оча. Кадомида ки спецодежда дар кора ё ки обувь ои рабочий дар кора, нав пачка, то есть барои кор, барои зимистон, барои хинак назана почаҳои шумора, ина спецодежда ҳои хуб, ина формачакҳои нағз, марҳамат, занг занен. Бародармон мегӯяд, барои тоҷикои худмон арзони хокисиё метем. Зинда бошен, марҳамат, харидорӣ кунед. Наход ки дар 19 сол як борак туморо фикр накунӣ. Охи, пир шидем, чумому намебинанд. Хай, чӣ зане гирифтай, майли, татарай, урусай, хай, ту зиндагӣ мени, беморо фарқаш нест. Хай, як борак телефон мо ки. Худоро шукр, нонам дорем, овам дорем, рӯған, карчука, ҳама. Пул мули дар кор нест, бачаҷон. Як борак занг мо бизан. Нахубитра ҳамин хел падару модарӣ намешидагӣ будем, ки ту як бор беморо занг намезадӣ. Дар 19 сол ту як бор модару падарта ёд накай. Як паршикастаки хоҳари бесоҳибта чӣ фикр медӣ? Инамо акаҷону 10 сол шид зиндагӣ менам, фарзанд надора, иям ғам. Пешаи аҷал накшему, ақаллан як борак, фарзандҷон, занг бизан. Бахтоварҷон, ман модартам. Наход ки ту моро фикр накунӣ. Бачаҷон, обязательно биё. Хай, як борак бо мебиниму. Хай, майли, чӣ зане гирифтай, охи тура фористааст, мода чӣ дахл дора, бачаҷон? Кори худаш хеле мефурам, хел зиндагӣ ку. Наход дар 19 сол ту падару модарта фикр накунӣ. Медунӣ, ки як падари бемор дорӣ. Инай бо акатам 10 сол шуд, оли фарзанддор шудагӣ нест. Наход ту моро дар чор сӯи зиндагӣ партоя, мехеле бира. Ман чӣ хел тура калон кардам ва чанд армону ҳавасо. Наход ту фикри мо накунӣ. Не, акай Ашрафуддинтам пир шидааст, бачаҷон, чишмош намебинад, ини муҳтоҷай. Охи, як борак биёбин, як бор айдаршу медро бо чанд қавора мефура. Уам ҳамаи чиз доранд, ту фикр накӣ, ки уо бе чиянд, бепулану беҳоланд. Бема, худоро шукр, чени ризқу розӣ додагии Аллоҳ таолои бузурга дорем. Ҳеҷ маҳал бе ҳеҷ чӣ намондем. Фарзанди азизам, як борак фикри моро никӯ. 19 сол мешавад, мо ҳам тура дӯст медорем, бачаҷон. Туи хеле бача набудӣ ку. Бачаҳои оча, кадоме ки хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ҳавлини фурӯшӣ дора, ба номерои реклама, номерои хидм занг занем. Бо нархи арзон мо метавонем ё хонаи шуморо, ё замини шуморо, ё мошини шуморо равем, съёмка кунем, дар Ютуб партоем. Кадоме ки мехоҳад, ки мо ҳамин кора кунем, ду намуд реклама дорем: як намуди шумо суратоша рой мекунен, арзонтарай, як намуди дигаш худмон мерем, камтар қиматтарай. Нархоша ба телефон гап мезанем. Зинда ва саломат. Подписаться, лайк, комментария, поделиться фаромӯш накунен. Чой талх кардед. Зинда бошем, дӯстон.